салом ҳаводорони футбол. барномаи ҳафтаи варзишро манзуратон мегардонем. то 16-солаҳои мо дар доираи марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2020 17 голи бепосух ба дарвозаҳои Шри-Ланка ва Кувейт ворид намуданд. баъзе натиҷаи ин бозиҳоро дида гуфтанд, шояд рақибон дарвозабон надоштанд. қисми дигар ангушти ҳайрат газиданду бо молиши чашмҳо шурӯъ карданд, ки мабодо ин ҳамаро дар хоб надида бошанд. бозии навбатии шогирдони Аҳлиддин Турдиев бо Непал ҷараён мегирад. дастаи якачини Тоҷикистонро як бозии мушкил бо ҷопониҳо мунтазир аст. Усмон Тошев ва шогирдонашро то рӯзи 15 октябр чӣ гуна хоб мебарад, барои худашон маълум аст, чун худи Тошев таъкид карда буд, ки моро бозӣ душвор муқобили мунтахаби Ҷопон, ки яке аз дастаҳои зӯртарини футболи Осиё маҳсуб мешавад, интизор аст. ваъздонҳо низ гуфтанд, бозӣ ва пирӯзӣ бар Ҷопон мисли ба даҳони аждаҳо даромадану зинда баромаданро мемонад. аммо иддаe аз мухлисон шикасти тими миллиро бар муқобили ҷопониҳо қабул надоранд. онҳо мегӯянд, баъд аз пирӯзӣ бар асокири муғулу қирғиз, ҷопонро низ бояд фатҳ кард. пеш аз бозӣ бо аждаҳои футболи осиёӣ биёед як хабари хуш бароятон қироат кунам. шояд Федератсияи футболи байналмилалӣ нав ба худ омада, ки баъд аз пирӯзии тими миллии Тоҷикистон дар бозиҳои дар боло зикршуда, мавқеи футболи Тоҷикистонро 4 зина боло бурд ва аз мақоми 109 ба 115 фаровард. яккаме маълумот дар робита ба баъзе аз бозиҳои муҳими Лигаи Чемпионҳо. бозиҳои Лигаи Чемпионҳои Аврупо шурӯъ шуд. рақобатҳои марказии рӯзи якуми марҳилаи гурӯҳӣ рақобати Боруссия бо Барселона ва Наполи бо Ливерпул ба шумор мерафт. дар бозии дастаҳои Барсаву Боруссия каталониҳо на гол зада тавонистанду на гол хӯрданд. Инсу Фати беҳамто ва Гризманни нотакрор бо Суареси ташнаи гол дарвозаи дастаи олмониро рахна карда натавонистанд. аммо дастаи Наполи Италия, чемпиони феълии мусобиқа, Ливерпули клубро шикаст дод. Наполи бо 2 гол ба дастаи англисӣ адаб дод ва шеъри машҳури шоирро шомили ҳоли Ван Дику Салоҳ кард: ҳар беша гумон мабар, ки холист, шояд ки паланг хуфта бошад. дар рӯзи дуюм бохти Реал мусовии Ювентус ва пирӯзии Манчестер Сити ба қайд гирифта шуд. Ювентус бо Криштиану Роналдо аз Мадрид бо 1 гол ба Италия баргашт, ҳарчанд дар пойтахти Испания аз Атлетико хол ситонидан мисли аз мурғ шир талаб карданро мемонад. бозигарони қаблии Реал Навас дар дарвоза ва Ди Мария дар ҳуҷум тамоми кӯшишашонро сарф карданд ва бо натиҷаи 3-0 дастаи ПСЖ-ро пешсаф намуданд. ин як ҳушдории ҷиддии собиқ футболбозони дастаи шоҳона ба Перес ва Зидан буд, ки ҷавоби ноэҳтиромӣ чӣ гуна паёмад хоҳад дошт. поёни барномаи ҳафтаи варзиш.